ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо ҳастед дар канали Савдо ТЖ. бародари азиз, касоне ки бори авваланд дар канал, ҳатман подписат кунед ва колоколчика биҷақед, то видеоҳои ояндаи мо бохабар бошед. марҳамат бародари азиз, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансурда як хона се комнатага ду этажа, карчи 62 метри квадратия. касоне ки харидоранд, марҳамат бародарот, суроға ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Айнӣ 190-193, 9 километр, каничкаи маршруткаи 15, свет, об, шабонарӯзӣ, яъне доимия, канализатсияи шаҳрӣ дорад, дар назди мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, ҳаммом, ванна, унитаз, термикс. хона бо зардеворҳои нав ва бо сифат рӯи пӯш карда шудааст. пол, ламинат, сифати олӣ. дарҳо аз ромсари дарҳои замонавӣ бародари азиз оварда мондагӣ насб кардаган. хеле кадесе хона дар ҳолати хуба, ягон ремонтталаб нест бародари азиз. мех медуред, мех ҳарч аст, медуред зиндагӣ мекунед тамом бародари азиз. номеро барои тамос 98 55 70 70 17. нархаш бародари азиз 280 000 сомонӣ мешавад. хеле ки дидесед, хона дар ҳолати беҳтарина, ягон расход, ягон чӣ надорад бародари азиз. мегузарем ба қисми дуюм. хонаҳои фурӯшии мо имрӯз қарибамаш дар шаҳри Душанбе, дуэтажни хонаи бародари азиз 7 комната дорад, дар масоати ҳавлӣ 3 сотиқа. хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Пахтакор, ноҳияи Синон, дар назди магазини Рустам. 7 хона, як меҳмонхона, як ошхона, як подвал, 2 ҳаммом дорад, 2 ҳуҷратхона дорад бо ремонти замонавӣ. 3 сотиқ замин, об, барқ доимӣ. хона бо ғишти пухта сохта шудааст. нархи хона 690 000 сомон гуфтаи бародармон. номеро барои тамос 93 896 0096. касоне ки харидоранд, марҳамат бинед бародаро хонаро бо чӣ мекунед, занг мезанед, бо савдо мекунед бародари азиз. ина марҳамат бинед, чӣ ки дис ягон ремонтталаб нест. хона дар ҳолати хуба, ҳамаш ремонти қоидавӣ кардага. мегузарем ба қисми дигараш. 3 хонагоҳ 8 сотиқ, ҳавлии фурӯшӣ 8 сотиқ, 3 ҳуҷрага, аз бозори Балх 600 метр, об, свет, тамоми ҳуҷҷатҳояш ҳаст. иҷораи базаи мобилӣ дорад, яъне антенне ки ширкатҳои мобилӣ ҳаст, ҳамонҷо иҷора додага, бо вақте хариди уже ӯ дар номи ту мешавад, ав кор кардан мегиресум. харидор яъне боша бо савдо мешидаи бародари азиз. номеро барои тамос 98 792 22 22. хеле ки десед, хонара хона заминия, марҳамат бинед, мумкин ягон ремонтталаб нест ин хона. хеле ки дидесед, хутуни суратҳош ҳамҷа ҳаст. хоб, мо мегузарем ба қисми дигараш. хона дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷумиаи бародари азиз 230 000 сомон гуфтае бародармон. хона дар ноҳияи Абдураҳмон Ҷумиаи ҷамоати Арал, деҳаи Лелин Юлӣ, 10 сотиқ замин, 4 комнатага, баня, кухня, ҳуҷратхона дар берун, гирди хона забор, дарвозаи 100%, маҳкамаи дарахти зардолу 10 ниҳол ҳосил медиҳад. дар пеши хона ангур ҳамаш ҳосил медиҳад, ҳамаш дар сурат дида мешавад. харидор аниқ бошад, омода бинад, маслиҳат мекунем. чӣ ки дар сурат десте бародаро, ҳамаш ҳамхелаи бародари азиз. мегузарем ба қисми дигар бародари азиз. хонаи фурӯшӣ дар наздикии корвон лави раҳдаи бародари азиз, кӯчаи Мачиде, Мачид 4 хона ҳуснанд, 5 сотиқ замин дорад, 5 дархона, 2 таш веранд, подвал, кухни дорад ва даруна беруна ҳаммом ва туалети даруна беруна, об, свет доимӣ, ҳамаш доимия бародари азиз. ҳамаи хона пол ва ламинат кардага, документҳош 100% каручи
که خریدار انیق باشه با سودا میشود. برادر عزیز گفته نخونه را 600,000 سامانی. نمره برای تماس 98 755 55 97. کسانی که خریدار انیقه این زنگ زنه با خونه را سودا میشته. برادر عزیز مرامت خطون ببینید صورتاشان در دوام ویدیو. اینا شخصی که دیده سه در این توچکا جایگیر است لبی راه در خونه. برادر عزیز نوزی صورت هم میبینید. برادر عزیز با ما بودید طول یک چند وقت با کانال سودا تیجی بودید. برادر عزیز کسانی که خانه ماشین لبای چیزی فروشی دارن هم نمره رو که دیسید همین رقم رو روی کنید. ایما وایبر واتساپ داره خوبش در وایبر روی کنید صورتاتون که چیز کنید بیا. برادر عزیز ما کوشش میکنیم چیزهای شما را بمونه در همین کانال خدمت رایگان بیستون میشود. پناهتون به خدا. شدت کنید ویدیوهای آینده را.